ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш теҷи. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд мошинои нав рӯй кардем ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар охали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсул, ягон аппарат, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумотча дар WhatsApp имо карамада рӯй кунем ва дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзо навор аст Opel Caravan, Daewoo Espero, хоб Daewoo Lacetti дӯстон азиз, хоб ҳастай сечка биёмни, сечка простой, Toyota Camry 2, Daewoo Nexi, Opel Sedan ва дигаран мошина аст ки бо нархҳои арзон мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария династед ки аз кадом маркаи мошин ба шумо лозим аст, мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаш мекунем. хоб курси имрӯза аст 122 сомону 50 дирам. мо бошад навор аст то охираш тамошо кунед. маромад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биён ва намедонам ба ки муроҷиат кунам, мо ба шумо тавсия метиҳем. компания яка бегзо дорад ки мошинои комфорти, мошинои люкс доранд. шуморо аз территорияи Московский област, территорияи Садовод ва дигар ҷо омада худашон мегиранд ки шумо ҷотона маслиҳат мекунед, гап мезанед, худашон омада мегиранд, хоҳен ба пешона мерин. хоб дута рақам дорад ки ҳар рақамошон кор мекунанд. шуморо дӯстони азиз бо нархи шартнома, яъне ки маслиҳат карди нарх мекунанд ва комфортна бурда меоранд. чанд мошинои люкс доранд ки мошиноро худтон интихоб мекунед. дурнаи мошин люксай, вайфай, пайфай ҳамаш кондитсионер қоидавӣ. хоб таҷрибаи кори 10 сола, компанияи боварӣ, компания яка бегзод. метавонед ки шумо аз номи канали рахш теҷа муроҷиат кунед, бо ягон скидка мекунанд. ҳар рӯз рейс доранд, баъд яъне ки чанд намуд версия мошин доранд ки ҳар рӯз рейс доранд. метавонед ҳозир нами тамос гирен, чизтона рӯзтона аниқ кунед, шуморо бурда оварда мерасонад. маромад ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем бар навори мошинои фурӯшӣ. яки мошини фурӯшӣ имрӯза аст ки срочнаи Daewoo Lacetti. соли 26-2008 сол аст ки сӯзишвориш газ бензин объём моториш 1.16 ай Opel задаги аст. мошинча мотор чотка мотори нави 1.16 ай Opel. коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 4 та баллон мега нав хадавой дорад, 1 сола ҳуҷҷат. мошина фақат мегири ҳай мекунӣ. мошина мега ай пеш омада бинен, срочна сум дар кора мега муомила карда метив. кондитсионер, электропакет, светои сафед. нархи мошин мега 28 сомонӣ аст дӯстони азиз, бо савдо дорад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. якумаш рақамҳои мегафон дастӣ, дуюмаш рақамҳои вавилон дастӣ, инашда WhatsApp имо доранд. мошин соза мега Daewoo Lacetti 2008 сол сайзтани хуб аст. яъне ки опшин Chevrolet Lacetti дӯстони азиз, ҳамин хел маълумот. рақамҳоша метавонед аз ин рақам маълумотҳои бештар гиред. срочнаи савдо дорад. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст баъдро ки Daewoo Espero аст ки мошини якдаста. соли 26-1995 аст ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. объём моториш 1.2 аст ки коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. моториш 1.8 простои дӯш мега, яъне ки ремейк кардан намезанад. дӯстони азиз, ҳамин хел 4 та электропакет дорад. моториш нав аст ки мотороша нав часпондага аст. хоб хадавои кадаги мошини такси гаштаги нест. хоб пусидаги варид задаги умуман мега надорад. мошин мега ҳамаҷо хоб редуктор динамик амаш қоидавӣ. хоб опшин мошин краска кардаги нав. мошин қоидави мошин хеле ки дасти як одамда гаштисай. ҳамаҷош мега гарантия мега Daewoo Espero мақсад ки сайзтани тозаша. нархи мошина мега 14000 мегем, камтар мега муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбеда. якумаш рақамҳои Тисел дасти Тоҷикистон WhatsApp дорад. дуюмаш рақамҳои Россия промои кор мекунад. яъне ки рақамҳои Россия кор мекунад, WhatsApp надорад. ин рақамҳои Тоҷикистонда WhatsApp доранд. Daewoo Espero ҳамаи намуд сайзтия дӯстони азиз чотка мегӯяд, ягон мақсад ки расход намекунем. хоб кадоми шумо ки маъқул бошад, маълумот дӯстони занг занед, бештар маълумотошо аз худашон гирен. фақат хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед, гузоред ва навора то охираш тамошо кунед. мегзарем аз сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст ки Opel Astra F дар кузови Caravan. соли 26-1996 сӯзишвориш бензини холӣ, объём мотори 1.6 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега тоқа бензини холӣ, газа даги нест. хоб мошин мега қариб 4 сола мега дар хона хоб, яъне ки мошин вообще кам гаштага. мошин
69 зура мегам мошин вообще хеле бисёр гаштагӣ нест. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Рашт ва фурӯхта мешавад бо нархи 35000 сомонӣ. дӯстон азиз бо муомила дорад. хоб ин ҳамин рақамҳои расия ки промои кор мекунад вай дар рақамҳошон WhatsApp дар рақамҳои соҳибшуна тоқа якта рақамҳои расия нархаш 35 та муомила дорад. мошин мегӯяд вообще кам гаштаги ҳам аҷоз мега соза 96 сол бензини холӣ. хоб кадоми шумо ки маъқул аст маромат занг занед бештар маълумотро аз худашон гирем бо арзон мешавад. лайка фаромош накунед дӯстон азиз навора политсия то охираш тамошо кунед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки Toyota Camry D светои сафед. соли 26-2008 сол 34 газ бензин объем мотори 2.4 литр коробка автомат. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд ҳолаташ суба астае фавран фурӯхта мешавад бо нархи 85000 сомонӣ астае бо муомила дорад. ҳай мошин ҳама намуд комфорт дорам коробкаш автомат 69 сафед нашуд ҳуҷҷаташ ягон чи гуфтагӣ нестае 85 та мошин дар шаҳри душанбе рақамошон астае мегафон кадоми шумо ки лозима маромат занг занем. дӯстон азиз ногуфта намонад ки агар шумо дар махали мошинаи фурӯшии хона замин квартира чизе ки барои реклама кардан бошад маромат сурат маълумотро дар мо рӯй кунем мо реклама мекунем фақат дастгиртона фаромош накунед лайка гузорем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ астае ки Mercedes-Benz C-Class H-ка соли 26-1995 астае ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. объем мотораш 2 литраи коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд задагӣ пӯшидагӣ надорад. мотор коробка ходовой созаи мошин элегансае 1 сола ҳуҷҷат дорад. мошин мегӯяд бе ягон камбудӣ. нархи мошина мегӯяд 36500 мегӯем бо хайтон муомила мекунад мумкин чанд қа мекунад намедонам ва мошин дар пойтахтаи рақамошон мегафонае ҳамин нархи 36500 нархша соҳибаш мондагаа мумкин арзон мекунад мумкин накунад инаша тариқи телефон мегирен. хоб маромат занг занед ва дӯстон азиз аз кадом маркаи мошине ки ба шумо дар кор бошад мақсад кадом маркаи мошина ки мехарен дар комментария пора кардан нависед. агар ки мо ёфтем дар видео оянда пешкаш мекунем фақат лайка занед ва навора подписааш кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Daewoo Tico астае ки бо нархи арзон срочна. соли 26-1997 34 бензин объем мотори 0.5 литр коробка механика мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд газ бензин катедӯстон ки бензинша мегӯяд яъне ки газша уқай сода намебаранд газу бензин ҳардушае. хоб 4 та баллон мегӯяд 80% мегӯяд техпаспорт мегӯяд надорад ва дӯстон азиз хай опшн мошин мегӯяд сода кам ягон кас мешки кор дорад. нархи мошин ҳамагӣ 6000 сомонӣ аст 6000 сомонӣ бо ҳамирам ягон сум арзон мекунанд ва рақамошон вавилон аст кадоми шумо даки лозим аст хеле тикучаи бо нархи арзон маромат занг занед. нархаш хеле нархуда редка меғалта мумкин ки мошин дар 5000 мумкин ки дар 4000 гирен ина бо хайтон қачон савдо мекунед. ина рақамҳои вавилон мошин дар территорияи шаҳр 6000 сомонӣ маромат тамос гиред. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F астае бадрон ки дар кузифи хетчбек вариантҳои алиши ба каравана мешавад. Opel хетчбекае соли 26-1995 34 газ бензин объем мотори 1.6 литр коробка механика мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин баллонаш ҳолати корӣ чихол салон тоза инам хеле свето 95 сол астае. нархи мошина мегӯяд 28 та мегӯем ба пул дӯстон азиз ва агар ягон мошине ки Opel караван боша мегӯяд алиша мешавад. хоб ин рақамош аст мегафон дигар маълумоташа гуфтагӣ нест хай тариқи телефон метавонед маълумотои пураша гиред. вариантҳои алиши ба каравани холи Opel караван катӣ ва сумаки 28 та маромат бухай боқӣ монда маълумотша аз худашон гиред маромат. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ астае ки срочна бояд яга Mercedes-Benz C-Class H-ка соли 26-1995 34 газ бензин объем мотораш 1.8 литр коробка механика мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хоб дӯстон азиз мошинам хеле светои серебриси мошин хай дар навор дар сурат хеле тозаи бо хай рафта аз пеш бинед. нархи мошин мегӯяд 35000 сомонӣ аст бо хай тариқи телефон бухтон муомила савдо мекунед ва рақамошон вавилон астае. дар имрӯза навор бисёр мошинамо аз территорияи душанбе аст дӯстон азиз барои ҳамин рафта худтон аз пеш бинед. ин ҳамин 35 та мошина мегӯяд не ки дигар нашуд ҳуҷҷат ва дигар чоша ягон чи гуфтагӣ нестае. чӣ маълумоте ки мехоҳед чӣ саволе ки доред ай ҳамин рақамҳои поёмода занг занед худтон пурсед.
мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастанд ки Opel Astra F дар кузофи седан. соли 1693 34 газ бензин объем мотори 1.6 литр коробка механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин ҳама ҷош 100% мақсади кам мегӯяд ки хеле дуд мекунад. редка хеле дошта мумкин хеле масъала мехӯрам. خب نرخ ماشین میگه 18000 سومون است با ارزان کرده میشود و ماشین در تریتوریا دوشنبه عزیز رقمشون مگافون ای 18000 سومون ارزان معامله خوب دارد 93 سال است. کدام شما در کم خیلی اوپل سیدان بر همین خیلی سایسن با هم خیلی سال با هم خیلی نرخ که لازم باشد با خیلی که تیمبولی سعودی دارد میتونید که زنگ زنید معلومات گیریم. دوستان عزیز به خاطر مهنت ما یه لایک خواهش میکنم که در یک داره البته همین لایک زدن فراموش نکنید و اگر امکان باشه سیلکای نواری ما رو در واتساپ ایموی مثلا تلگرام تیک توک در کی جای نباشه سیلکاش پاکیزش کنید و نوارا تا آخرش تماشا کنید چی مشکلی که باش ما در کره در کامنت نویسید ما در ویدیو آینده مشکلتون جدا کرده پیشکش میکنیم. میگذاریم بعد ده ماشین فروشی دایو نکسی است با دروکی با نرخ ارزان سروچ شده. соли барои 1996 34 газ бензин объем мотори 1.6 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега ки мақсад ки то 03/11 моҳаги 2023 ҳуҷҷат дорад, яъне ки намедонам тақрибан 4-5 моҳи дига ҳуҷҷат мешавад. хоб хай балонашам средняи светои сафеда яда ҷош косметически кор дорад. нархи мошин мега 9500 сомонӣ бо савдо дорад و ماشین عین حال قرار دارد در ناحیه جلالدین بلخی رو میدن که تریتوری کلخودآباد ناحیه بلخی دوستان عزیز 9500 تومانی با معامله دارد. خب این رقمش رو مگافون است 96 سال کدام شما در پیلوزی است مرا زنگ زنید چی سوالی که دارین چی معلوماتی که دارین ای سویباش گیریم و چی رکلام داره مرا رکلامتون رو کنیم و رکلام میکنیم دوستان عزیز و از کدام مارکه ماشین با شما در کره که میخرین در کامنت نویسید ما پیشکش میکنیم. فقط خواهش لایک زدن فراموش نکنید دوستان عزیز. این بود نوار امروزی ما تا ویدیو آینده.